таркиш ва паёмадҳои он дар ҳудуди анбори гумрукии фурудгоҳи пойтахти Ӯзбекистон. Тибқи иттилои мақомоти маҳаллӣ, он ҳудуди соати 3 шаб сар зада, одамон ларзишро аз фарсахҳо дур ҳис кардаанд. Вазорати тандурустии Ӯзбекистон хабари расидагӣ ба осебдидагонро додааст. Дар пайи ин ҳодиса 1 нафар ҷон бохта, 163 нафар захм бардошта бистарии бемористон гардидаанд ва 138 каси дигар бо ёрии аввалияи тиббӣ ба хонаҳояшон ҷавоб дода шудаанд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулоддаи Ӯзбекистон мегӯяд, ки ҳодиса дар анбори ширкати Интерлогистикс воқеъ дар наздикии фурудгоҳи Тошканд рух додааст. дар наворҳое, ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шуд, садои таркиши қавӣ шунида мешавад. дар пайи ҳодиса нерӯи таркиш дар хонаҳо, созмонҳо, мактабҳо ва кӯдакистонҳои гирду атроф эҳсос шуда, ба онҳо хисорот ворид шудааст. идомаи хабарро метавонед аз сомонаи пресса TG пайгирӣ намоед.